Салом алейкум, бародарон! Номи ман Муҳаммадҷон. Ман мехоҳам барои шумо просто, агар як хел одамое ҳаст, ки намефаҳманд, просто ман мехоҳам просто барои одамое, ки намефаҳмидагӣ, просто ишонатон чӣ хел скачать кардан а Ютуб бевосита ягон программа любой видеоролика, допустим, ягон музыка, допустим, одам маъқул мешава, ягон клип, ягон кино, допустим, маъқулам шава, дар телефон скачать мекунем. Кай маъқул боша, ҳамон вақт мо метавонем ҳамонро даромада, то есть дар телефонмон боша, просто бе ёри интернет, бе ҳичи, просто мо метавонем даромада тамошо карда любое время. Медроем немихел Ютуб да, ҳози ай сари навишонтон шуда, ина Ютуб да даромадем, любой видео, допустим, да, любой видео, любой видеоро немихел мегирем. Мо агар бихоҳем скачать кардан, медроем ҳамин видео даст, просто ссылкаи ҳамин видеоро мо мегирем, описать, ну, то есть копировать мекунем ссылкаша, а Ютуб медброем, ягон программа дар, то есть дар кор нест. А Ютуб биромадем, Хромда медроем. Хромда ки дуромадем, худаш ҳамҷода Хромда ишон додаги, инами главный да ҳаму ссылкара добавить мекунем. Просто ма як бор ина скачать кардагим, ишон мета. Ина ҳаму ссылкара инамҷода установить мекунам, ставил на ссылкара мондам, ина загрузить каиста. Ҳози монда миёва ишон мета. Мо метавонем бе ёри ягон программа просто так скачать кунем. Кай маъқул бошам, ҳамон вақт метавонем тамошо карда бе ёри ягон программа. Инамо видеое, ки дар кор буд, мо ёфтем, он видеоро скачатьш мекунем. Скачать кардем дар телефон, ҳозир ина ҳамода скачать шидиста. Ина скачать, ина ман мебаром, ман метавонам ай телефоном любое время, то есть тамошо кунам он видеоро. Ина. А за кулисами есть еще один юный гость, который сегодня. Ина видео, ина. Ина видеоро ман скачать кардам. Барори кор шумо да, бародаро, метавонед любое время даромада скачать кардан гиред. Раҳмат барои тамошо карданатон. Лайкро фаромӯш накунед, подписаться кунед дар канали ман.